салом дӯстон, ҳатто баъди анҷоми рақобатҳои Реал Мадрид ва Баварияи Мюнхен гапу чап атрофи ин ду даста зиёданд. Агарчи мухлисони дастаи мюнхенӣ аз кори дувари полшагӣ дар бозии ҷавобӣ зиёд мегӯянд, вале бо саршавии тобистон трансферҳо низ ин дастаҳоро ба ҳам меоранд. Пештар атрофи гузариши эҳтимолии Алфонсо Дэвис ба сафи Реал Мадрид зиёд менавиштанд, вале акнун бошад овозҳо атрофи ин гузариш куллан дигаранд. дар бораи охирин хабарҳои трансферӣ аз видеои имрӯзаи мо маълумот пайдо карда метавонед. лайки қиматбои худро гузоред, мо бошем сар мекунем. дӯстон, футболи бошгоҳӣ дар ҷӯшу хуруш аст ва моро дар топ 5 чемпионатҳои аврупои бозиҳои ҷолиб интизор мебошад. Жиронае ки барои мавқеи дуюм бориза бурда истодааст ба меҳмонӣ Алавес меравад. Челси барои баромадан ба евроҷомҳо кӯшиш мекунад Ноттингемро мағлуб созад. Реал Мадрид ба меҳмонӣ Гранада меравад. дар бозии марказии премер-лигаи Англия Манчестер Юнайтед рақобат мебандад бо Арсенал. Чӣ гуна сенсатсияҳо моро дастҳо тайёр карданд? Тамошои рақобатҳоро бо 1x ҷолибтар гардонед. дар онҷо регистратсияи осон, пур кардани маблағ аз тамоми гӯшаву канори дунё, вале аз ҳам муҳим бонус то ҳаҷми $100 дар аввалин пардохт бо промокоди MG 0777 ссылкаи бозӣ дар комментарияи ин видео. ҳарчанд ки Дэвис дар бозии ҷавобии ниманиҳоӣ гол ҳам ба дарвозаи мадридиён зада бошад, вале онҳо аз барояш пули калон доданӣ нестанд. дар ин бора боз ҳам Фабрицио Романо менависад. журналисти итолиёвӣ бар он аст ки Бавария ҳам худ нисбати тамдидкунии шартнома бо Алфонсо Дэвис назари некбинона надорад. ба хиёлам аз барои он ки фикри ин бозингар бештар ба ҷониби мадридиён аст ва олмониҳои закиям пай бурданду риштаи муҳаббатро бо ӯ канданиянд. вале аз ҷониби дигар Реал Мадрид ҳам намехоҳад ки бар ивази маблағи калон канадагиро шомили тим кунад. Бавария бошад дар навбати худ аз фурӯши бозингараш мехоҳад 50-70 миллион евро ба даст орад. Аслан Дэвис ин мавсим дар 31 бозии дасташ ба майдон омада бо 2 голу 4 партофти голӣ аз майдон берун шудааст. дастаи Анчелоти чун пештара бар он аст ки агар нархи бозингар зиёд бошад, мехоҳад тобистони дигари ӯро бепул ба даст орад. айни ҳол мюнхениҳо ҳам хоҳиши бузурги тамдидкунии шартномаро бо Дэвис надоранд ва агар нархашро ҳам дар бозор нафароранд, мумкин ки Дэвис тобистони оянда бепул роҳ самти Мадрид пеш мегирад. вале ба хаёлам дар қиёс ба оне ки чунин сатҳи бозингаронро пул аз даст диям бо умеди кор кардани чанд тангаи зард, мумкин тобистон ба арзонкунии нархи Дэвис розӣ шаванд. дар MLS агар кӯли трансферҳо бо дастур ва хоҳишҳои Месси амалӣ карда мешаванд, тими арабии Роналдо бошад мехоҳад ҳарчи бештар дӯстони бозингари португалиро ба замини арабиён даъват намоянд. ин маврид гуфта мешавад ки бошгоҳи арабии Ал-Наср омодаи пешниҳоди хариб 40 миллион евро аз барои Каземиро ба Манчестер Юнайтед мебошад. чӣ тавре медонем, ин бозингари бразилӣ замони бозӣ дар сафи Реал Мадрид яке аз нафарони наздик ба Роналдо буд ва метавон гуфт ки дар сафи Ал-Наср ҳам барои криш худӣ шуда метавонад. бар зами ин сатҳи хештабории бразилиёну португалиён решаҳои хусаи таърихӣ доранд. аз ҷониби дигар баъди бохт аз Кристал Пелас бо ҳисоби бузурги 4-0, албатта Каземиро пуралам ва бо ғусаи зиёд ишораи ба бозӣ дар Манчестер Юнайтед намуда буд. Аслан бозингаре ки бар ивази пули зиёд ва ваъдаҳои пурсамар Реали пурҷоизаро ба эмию проблемавӣ иваз кард, худ як пушаймониеро овард ки ба зудӣ бояд ислоҳ шавад. аз ин рӯ ба хаёлам ҳоло тобистон нашуда Каземиро ба умеди кор кардани пулҳои бозам бештар худро аллакай дар биёбон тасаввур мекунад. идомаи маснади варзишӣ дар чемпионати Арабистони Саудӣ барояш албатта ҳам сабукиёи ҷисмонӣ ва ҳам манфиатҳои иқтисодӣ меорад. 4 голу 3 партофти голии Каземиро дар 24 бозӣ омори ин бразил дар мавсими ҷорист, вале дар бораи оморҳо ва мавқеи Манчестер Юнайтед беҳтараш сухан ҳам накунем. хулас ки агар Ал-Наср воқеан ҳам аз барои Каземиро 40 миллион евро равон кунад, ҷонибҳо аз чунин иртиботи трансферӣ дар ду ҳаёт хурсанд мешаванд. барои Каземиро агар тибқи овозҳои ин мавсими Охирон дар Манчестер Юнайтед бошад, барои Мбаппе дақиқан рӯзи шанбе бозии Охирон дар варзишгоҳи Парк де Пренс хоҳад буд. лидери мунтахаби Фаронса ва ситораи асосии ПСЖ ҳамин тариқ охирин бозии хешро дар варзишгоҳи хонагӣ доир мекунад. баъди анҷоми мавсим албатта ки саҳифаи нав дар корномаи варзишии Мбаппе боз мешавад ва тибқи гуфтаҳо шоҳзадаи футболи фаронсавӣ бояд ки бозингари дастаи шоҳона шавад. Мбаппе ки дар бозори 180 миллион
миллион евро нарх дорад. Дар масири солиёни баромади хеш дар сафи ПСЖ 306 бозӣ гузаронид, 255 гол зад ва 108 паси голӣ ирсоли ҳамдастагон намуд. ӯ бар замми оне ки кӯли ҷоизаҳои дохилиро дар Фаронса зери бағал кард, ба мисоли дигарон ҳеҷ натавонист бо қатариён дар Лигаи Чемпионҳо муваффақ шавад. яке аз сабабҳои асосии гузариши Мбаппе ба Мадрид ҳам албатта ки расидан ба пирӯзии ормонӣ дар Лигаи Чемпионҳо ва гирифтани Тӯби Тиллоӣ аст. Ба сафи ПСЖ бошад ӯ тобистони соли 2017 тариқи иҷора аз Монако омад ва баъди як сол бар ивази 180 миллион евро харидорӣ карда шуд. Дар масири 7 соли баромад дар сафи гранди парижиён Килиан албатта як қатор рекордҳои миллӣ ва инфиродиро дар сафи ин тим нав карду ба пайкараи ҳақиқии ифтихор барои ин тим табдил ёфт. Акнун фурсати он ҳам расидааст ки охирин бозии хонагиро пеши мухлисон дар варзишгоҳи хонагӣ доир кунад ва агар шавад, голҳои хотирмонро ҳам бояд ки ба дарвозаи Тулуза равон кард. Маросими хайрбодии эҳсосотӣ ва таърихӣ бо чеҳраи калидӣ дар варзишгоҳи худӣ бояд ки бо тамоми шукӯҳу нусрату ҷалол амалӣ карда шавад. Ҳарчанд ки парижиён дар Лигаи Чемпионҳо ҳам ба чизе нарасиданд, вале дар сатҳи мусобиқаҳои миллӣ ва бозиҳои алоҳидаи Евроҷамҳо Мбаппе ҳамеша сари парижиёнро баланду боло нигоҳ медошт. Хулас ки Мбаппе 25 соларо бояд ки таърихи дигари фаротар аз рекордҳои миллӣ дар замини мадридиён интизор бошад. баъди он ки бозингари бразилии Реал Мадрид Винисиус бозӣ ба бозӣ барои дастааш пурманфиаттар мешавад, албатта имкониятҳои бештареро дар роҳи гирифтани Тӯби Тиллоӣ ҳам ба даст меорад. Масалан, дар мавсими ҷории Лигаи Чемпионҳо Вини ҷуниор воқеан ҳам бозии олӣ нишон медиҳад ва пурсамар будани ӯ дар бозиҳои ҳассос ва зидди грандҳо бештар мушоҳида мешавад. Вақти бозии аввали марҳилаи ниманиҳои зидди Бавария маҳз голҳои арзишманди Винисиус буданд ки шогирдони Тухелро ба сардардию раҳгумзанӣ рӯбарӯ карданд. ҳар будани ин бозингари бразилии чарсу чалок дар бозӣ умедҳои Реал Мадридро дар роҳи пирӯзиҳо бештару зиёдтар мекунад. Родриго ва Винисиус чун ду бразилии пурсуръат ва қанотҳои ҳуҷуми Лос Бланкос хатари ҷиддӣ ва маргбор барои дилхоҳ ҳарифанд. ҳарчанд ки хизматҳои Родриго дар силсила пирӯзиҳои мадридиён бузурганд, вале кору амалҳои Вини ҷуниор фаротару пурсамартар ҳастанд. дар бозии ҷавобӣ зидди Бавария низ гарчанде Винисиус гол назад, вале бозиеро нишон дод ки арзандаи таърифу тавсифҳо буд. 21 голу 9 партофти голӣ дар 35 бозии мавсими ҷорӣ омори рангини Вини ҷуниор аст ки дар масири бозиҳои мухталифи ин мавсим дастаеро дучори мотам карду ҳариферо ба депрессияҳо гирифтор намудааст. хулас ки оморҳои пурголу ин бразилӣ ва суръатнокии хоса бо техникаи олӣ омили асосии арзишманд буданаш мебошад. ӯ дар марҳилаи плей-оффи Лигаи Чемпионҳо аз ҳама арзишмандтар буд ва агар Реал Мадрид аз 15-умин ҷоизаи ҷашнии хеш истиқбол бигирад, маҳз фаворити асосӣ дар гирифтани Тӯби Тиллоӣ ҳам ин нафар хоҳад буд. бо кулли эҳтиром ба Мбаппеу Холанд, мо ҷанбасти ин соли тақвимӣ бояд ки Винисиус дорандаи ин ҷоизаи пуршараф шавад. шумо дар ин бора чӣ фикр доред дӯстон? ҳатман ақидаҳои худро дар комментария нависед. ба ҳамин тамом бовар дорам ки эҷодкории ман ба шумо писанд меояд. лайк, комментария ва дар канал обуна шуданро аз ёд набароред. бо шумо мисли ҳар вақтан Муҳаммад Гаиров. хай бародарон, дар паноҳи Аллоҳ.